дуруд ба шумо тамошобинони арҷманд. имрӯз мо хостем бо роҳбари тарабхонаи коҳи парфинон муҳтарам искандар зайдуллоев як мусоҳибае ташкил кунем ва муҳтарам искандар зайдуллоев хуш омадед. ташаккури зиёд барои даъват. умедворам ки як суҳбати самимию ҷолиб барпо мекунем имрӯз. ман низ умед дорам ки ин як мусоҳибаи хубе хоҳад гашт. лутфан мегуфтед ки фикри таъсис додани тарабхонаи коҳи парфинон аз куҷо пайдо шуд ва ин идеяи кӣ буд ва чаро маҳз коҳи парфинон? хоб саволи бисёр ҷолиб. ширкати мо дар ҷустуҷӯи як консепсияи уникалӣ буд ва ин консепсия бояд дар худ унсурҳои як пояҳои фарҳангӣ ва таҷассумгари як фарҳанги як миллатеро бояд дар бар мегирифт ва боз бояд як навигарие барои шаҳри маҳбубамон шаҳри душанбе мегашт. ба хулосае омаданд ки дар ҳамин макон як муассисае бо номи коҳи парфинон бунёд кунанд. ин муассиса ҳам таҷассумгари як фарҳанги давлати юнон гардид ва таҷассумгари фарҳанги юнон бо хӯроки миллӣ ва фарҳанги тоҷиконаи мо пайваст шуд ва оқибат як муассисаи бо номи зебои коҳи парфинони фарҳангӣ дар ҳамин ҷо бунёд гардид. офарин, бисёр хуб. хуб, коҳи парфинон нисбат ба дигар тарабхонаҳо чӣ фарқият дорад? хоб бартариҳои мо бигем агар дурусттараш, фарқиятҳо бартариҳо беҳад зиёд аст. яке аз бартариҳои тарабхонаи коҳи парфинон ин ягона консепсия, ягона муассисае дар шаҳри душанбе аст ки бо хоси юнонӣ сохта шудааст. дарахтҳои зайтун, фаввораҳо чуноне ки мебинем ва дар дохили бино хоси юнонӣ сохта шудааст ва пайвандии фарҳанги юнон ва тоҷикӣ мо барои фарқияти аз дигар тарабхонаҳо мо номгӯи хӯрокҳои худро ба қавли ресторанӣ бигирем агар фюжн кардаем. яъне ки дар номгӯи хӯрокҳои мо аз тамоми давлатҳо, аз тамоми хӯрокҳои миллии тамоми давлатҳо дар он ҷо хӯрокҳо ворид карда шудааст. ин яке аз бартариҳои тарабхонаи коҳи парфинон аст. дуюм бартарӣ ин аст ки мо дар саҳнаи тарабхонаи коҳи парфинон макони баргузории маросими аҳди никоҳ дорем ки бисёри тарабхонаҳои фармоишӣ надоранд. яке аз бартариҳои асосӣ ҳамин аст ки мо дар дохили тарабхонаи худ як мактаби хурди омӯзишӣ дорем ки пайваста ҳайати кормандони тарабхонаи худро омӯзиш мегзаронем барои беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ ва барои боло бурдани малакаи ҳайати кормандони худ ҳамавақт мо коргарони худро омӯзиш мегзаронем. офарин, ин бисёр хурсандиовар аст ки коҳи парфинон на танҳо хӯрокҳои болаззат омода мекунад, балки мутахассисонро дар соҳаи хизматрасонӣ дар тарабхонаҳо низ омода месозад. бисёр хурсандиовар аст. ташаккур. хуб, мегуфтед бо се калима ё ин ки бо се ҷумла мақсаду матлаби коҳи парфинонро. ин аввал фарҳанг аст, ин маданияти давлати мо аст ва бошад меҳмоннавозию хизматрасонии олӣ. мо барои ин се ҳамин калима дар ҳамин муассиса бисёр заҳматҳо мекашем барое ки сутуми асосии тарабхона ин меҳмоннавозию хизматрасонӣ аст ва фарҳангам низ ҳаст барое ки тамоми кадом хориҷие ки мо ки агар сафар ба кадом давлате накунем, мо аввал дидан аз соҳаи хӯрок мекунем, барое ки ниёз ба соҳаи хӯрок дорем. барои ҳамин ин макон муаррифгари фарҳангу меҳмоннавозии хизматрасонии давлату миллати тоҷикои мо буд. бисёр хуб. ин соҳа бисёр соҳаи нозук аст, зеро мо низ бисёр дар тарабхонаҳо гашту гузор мекунем. ҳатто як муносибати ноҷои корманди тарабхона метавонад мизоҷро ҳар як меҳмонро гурезонад, дилсард кунад. бо як муносибати ноҷо
метавонад ки мизоҷ дигар ба ин тарафхона наояд. Хуб, саволи дигар, чуноне ки мебинем кӯхи Парфинон дар як майдони бениҳоят калон қарор дорад. Дар кӯхи Парфинон асосан кадом намуди чорабиниҳо барпо мегардад ва барои кадом намуди чорабиниҳо кӯхи Парфинон сохта шудааст? саволи хуб додед. Барое ки савол барои чӣ хуб аст, аксарияти шаҳрвандони шаҳри Душанбе, аксарияти меҳмонони шаҳри Душанбе аз ҳамин макон хабардор нестанд. бисёриҳо фикр мекунанд ки ин макон як макони таърихӣ, ягон осорхона бошад. Дар ҳақиқат як намуди зоҳирии ин макон ба осорхона бисёр монандӣ дорад. ва қайд кардан ба маварид аст ки ин макон ҳам таърихӣ аст, ҳам тарабхона ҳаст, ҳам макони меҳмоннавозӣ аст. мо дар ин макон, дар ин муассисаи худмон, дар тарабхонаи кӯхи Парфинон, дар ҳамин 3 соли фаъолияти корӣ мо тамоми намуди чорабиниҳоро қабул кардем ва гузарондем. аз ҷумлаи маросими тӯи домоду аросӣ, маросимҳои оши наҳор, конфронсҳо, ҷашнҳои фарҳангиву сиёсиву варзишиву. ва боз ҳам қайд кунам ки мо яке аз хизматрасониҳои дорем ки тарабхонаи сайёр ном дорад, яъне ки хизматрасонии кейтеринг сервис. мо омодаем ки бо ҳайати кормандонамон дилхоҳ фармоиши берун аз тарабхонаро қабул намоем. мо метавонем ки дар хона, дар ягон тарабхона, дар офис, дилхоҳ ҷойҳое ки шароити тайёр намудани хӯрок надоранд, ҳатто берун аз шаҳр, ҳатто аз берун аз шаҳр, мо омодаем бо ҳайати кормандони кӯхи Парфинон ки ҳамин чорабиниро берун аз тарабхонаи кӯхи Парфинон ташкил намуда ва бар меҳмонон ва ба шокинони шаҳри Душанбе, берун аз шаҳри Душанбе хизматрасонии худро расонида бошем. беҳтарин. Нигоҳ кунед, ҳангоми меҳмон ба кӯхи Парфинон ташриф овардан, кадом ҷиҳатҳо муҳиманд? Кадом корҳоро шумо иҷро мекунед то ин ки меҳмон худро дар хонаи худ ҳис кунад? меҳмон барои ба тарабхона аслан гирӣ барои эҳсосот медиёд, барои дамгирӣ медиёд, барои роҳат медиёд. мо барои ҳамун принсипи 5 пояе ки дар сутуни тарабхона аст, мо ҳама вақт риоя менамоем. Якум ин, мо ҳаракат мекунем меҳмоннавозии тоҷиконаи худро нишон диҳем. меҳмонро тарзе қабул кунем ва меҳмоннавозӣ кунем ки меҳмон бояд худашро дар хонаи худ ҳис намояд. дуюм, албатта ин хизматрасонии олӣ аст. хоб, сеюм, яъне ки эҳтиром гузоштан ба хоҳиши меҳмон, яъне ки меҳмон чӣ мехоҳад, эҳтиром гузоштан ба хоҳишоти меҳмон. ва дигар ин фикр мекунам ки барои меҳмон ин сохтани як фазои мусоид аст, яъне ки меҳмон худро дар як фазои беҳад мусоиду як фазои ором ҳис намояд. ҳамин чизҳоро мо ҳаракат мекунем, ҳамин принсипҳоро барои меҳмонон, барои миҷозёни худ ҳама вақт фароҳам орем, то ки мизоҷон худро дар кӯхи Парфинон мисли дар макону хонаи худ ҳис намояд. бисёр донистан мехоҳем ки дар 1-2 соли оянда барои рушди тарабхонаи кӯхи Парфинон чӣ нақша доред? хоб, нақшаҳо зиёд ҳастанд. яке аз нақшаҳои асосӣ ин васеъ намудани хизматрасониҳои кӯхи Парфинон аст. чунон ки қайд кардам, мо аллакай хизматрасонии берун аз тарабхона дорем ва мехоҳем ки ҳамин хизматрасониҳоро боз ҳам зиёдтар намоем ва дар муассисаи худ чорабиниҳои байналмилалиро қабул намоем ва дар сатҳи олӣ гузаронем. ва дуюм нақша ин аст ки мо яке аз манбаъҳои асосӣ, яке аз риштаҳои асосии тарабхона ки ин хӯрок аст, номгӯи хӯрокҳо аст. мо мехоҳем ки номгӯи хӯрокҳои худро боз ҳам бо таъмҳои нав бою ғанӣ гардонем. беҳтарин. ҳар як хӯрок вобаста ба таъми худ ба инсон як эҳсосоти хуб мебахшад.
шумо ҳангоми ворид кардани хӯроки нав ба номгӯи хӯрокҳо хоҳиши меҳмононро ба назар мегиред? мо ҳама вақт ҳамеша ба фикру хоҳишҳои меҳмонон мо номгӯи хӯрокҳо месозем, зеро ки тарабхона худ ин барои меҳмон аст, на барои роҳбар ё ки барои корманди тарабхона аст. Ба ҳамин хотир ин чизи муҳимро мо ҳама вақт ба назар мегирем ва номгӯи хӯрокҳои худро вобаста ба хоҳишоти меҳмонон аз навсозӣ менамоем, зеро ки номгӯи хӯрокҳои базовии тарабхонаи Коки Парфинон зиёда аз 400 намуд номгӯй дорад. Барои ҳамин мо ҳама вақт омода ҳастем, ки бо хоҳиши меҳмон номгӯи хӯрокҳоро дилхоҳ чорабинӣ бошад, аз навсозӣ карда ба меҳмон ба мизоҷи худ пешниҳод намоем. Бисёр аҷоиб. Яъне шумо метавонед бо хоҳиши меҳмон 400 намуд хӯрокро омода кунед? Мо метавонем ки ҳамун 400 намуд хӯрокро пешниҳод намоем. Хӯришҳо, хӯрокҳои якум, дуюм, десерту ва ғизоҳои махсус ҳастанд. Ҳамагӣ номгӯи хӯрокҳо зиёда аз 400 намуд аст. Ба ҳамин хотир мо дар ин ришта ягон танқисӣ надорем ва ошпазу сарошпазҳои мо ҳама вақт омода ҳастанд, ки ҳатто хӯрокҳои муаллифии худро сохта ба меҳмон пешниҳод намоянд. Чун дар бораи ғизо ҳарф задем, аз шумо пурсидани будам, сарошпази тарабхонаи Коки Парфинон ғизои хӯроки махсуси худро дорад? бале, савол доираи сарошпази асил бигирем. Агар савол шуд, ҳар як сарошпази асил бояд ки хӯрокҳои муаллифӣ ё ки хӯрокҳои махсуси худро дошта бошад. Ман ки худ таҷрибаи кории худро аслан аз ошпазӣ сар намудаам, ман худ медонам, ки ин чӣ аст. Сарошпаз бояд ҳама вақт дар ҷустуҷӯи хӯроки нав бошад, дар ҷустуҷӯ бошад ва санъаткор бошад, созанда бошад. Ҳама вақт бояд як 4-5 намуд маҳсулот ки пеши назар омад, аз ҳамун 4-5 намуд маҳсулот бояд як хӯроки сохта ва пешниҳод намуда тавонад. Ба ҳамин хотир сарошпази мо ва тамоми ошпазои мо, чунон ки қайд кардам, пайваста омӯзиш мегузаронем онҳоро ва сарошпази мо номгӯи хӯрокҳо, яъне ки хӯрокҳои махсус зиёд дорад. Яке аз хӯрокҳои махсус ин аст, ки мо моҳии гулмоҳиро бо таври махсуси худамон тайёр менамоем бо соуси махсуси ҳолландӣ. Дуюм хӯроки махсуси хоси сарошпази тарабхонаи Коки Парфинон як хӯроки мавсимӣ аст. Инро мо як чанд рӯз пеш ихтироъ намудем. Маҳсулотҳои ин хӯрок, яъне замбуруғу гӯшти гов ва сабзавотҳо дар бар мегирад. ин хӯрокро мо ном гузоштем лаззатбахш. Алҳамин мисли ҳамин хӯрокҳо мо пайваста хӯрокҳои нав ихтироъ карда меистем. Беҳтарин. Яъне ҳар як меҳмон метавонад ҳангоми ворид шудани Коки Парфинон аз хӯрокҳои нав ба нав ошно гардад. Бале, Абдураҳимҷон, мо ҳамин чиза ба назар мегирем. Ман ҳатто бо меҳмон, бо фармоишгар тамоми мусоҳибаҳоро, қабули меҳмононро ман ҳамчун роҳбар дар уҳдаи худ дорам. Ва ман ки дар гузашта ки ошпаз будам, сарошпаз будам, ҳамин хоҳишоти хӯроке ки мехоҳад меҳмон, ҳаминро ман ҳама вақт ба назар мегирам ва бо дилхоҳ хоҳишоти ҳам меҳмон чӣ мехоҳад, меҳмон чӣ намуд хӯрок мехоҳад, мо ихтироъ карда сохта ба меҳмон пешниҳод мемонем. Шумо чун дар гузашта худ ошпаз будед, пазанда будед, шумо тарафдори хӯрокҳои оддӣ, миллӣ мебошед ё ин ки тарафдори хӯрокҳои таҷрибавӣ, яъне омода кардани хӯрокҳои нав, кашф кардани хӯрокҳои нав, ғизоҳои нав? Бале, албатта ки хӯрокҳои миллии худамон барои мо бестар писанд аст. Лекин аз назари профессионалӣ гирем, аз назари касбӣ гирем, ҳамчун сарошпаз, ҳамчун тарабхонадор, ман дар ҷустуҷӯи пайваста дар ҷустуҷӯи навигарӣ ҳастам. Навигари чӣ хел? Ман ҳама вақт як чизи навро гирифта
ба он ягон чизи аз худам пуш карда пайваст карда як хӯрок сохта метавонам. Ин як Олӣ. чизи фикр мекунам ки як чизе ҳаст ки мо бояд ҳамин тренди имрӯзаву фардову ин замони инноватсия аст, мо бояд кафо намонем. нав ба нав як чизи як хӯроки нав бояд кашф кунед. Офарин, офарин. Хуб, шумо роҳбари ин тарабхонаи боҳашамат мебошед ва боварӣ дорем ки даҳҳо нафар кормандон дар ин ҷо фаъолият мебаранд. Шумо ҳамчун роҳбар кадом роҳ, кадом услубҳоро барои идора кардани кормандон истифода мебаред? Агар дар бораи сиёсати кадрӣ гап занем, сиёсати идоракунии ҳайати кормандон гап занем, мо аз истифода аз усулҳои муосири идоракунӣ истифода мебарем, як. Ва дуюмон ки мо яке аз системаҳои омӯзишӣ дорем, чунон ки қайд кардам дар гузашта, ва системаи ҳавасмандкунӣ дорем ва системаҳои ротатсионӣ дорем. ҳамин система ба мо имконият медиҳад ки мо ҳайати кормандони худро як фаъолияти самаронок ба онҳо таъмин карда бошем ва мо ҳама вақт пайваста кӯшиш менамоем ки барои ҳайати кормандони худ як шароити кории хуб ва як ҳайати кормандон як командаи хубе сохта бошем ки ҳар як коргар худро дар ҳамин муассиса, дар ҳамин тарабхонаи мо ҳамчун як шахси наздики ҳамин муассиса ҳис карда тавонад. Шуморо ҳамчун як роҳбари чунин тарабхонаи калон барои идома додани кор, барои рушд додани ин тарабхона бисёртар чӣ рӯҳбаланд мекунад? Рӯҳбаландӣ, ҳавасмандии ман албатта ки дар ризоият, хушнудӣ ва миннатдории меҳмонони мо аст. аҳсан ба шумо, ташаккур. Хуб, дӯстони азиз, дар ин ҷо мусоҳибаи мо бо муҳтарам Искандар Зайдуллоев, роҳбари тарабхонаи Кохи Парфинон ба итмом мерасад. Ташаккур ки имрӯз меҳмони мо будед. Ташаккур барои чунин як суҳбати зебо. ба ҳар яки шумо тамошобинони арҷманд тансиҳатӣ, хонаободӣ орзуманд ҳастем. Ба шумо низ ташаккур, Абдураҳимҷон. Ташаккур барои диққататон, тамошобинони азиз. Мо омода ҳастем ва интизор ҳастем. Марҳабо бар тарабхонаи Кохи Парфинон.